ассалому алайкум, подписчикои азизу меҳрубон, апа хоҳаракон, ҳамаи шуморо ман ба канал хушомадед мегӯм. Умедворам ки ҳамаи шумо сеҳату саломат ҳастед. баъдан духтаро имрӯз сар мекунем видеоро ай тарзи тайёр кардани як намуд пирожни. Дар пирожни мо дар кор мешавад. Чақадр ки шумо мебинед, орд дорем, шир, шакар, руған, 4 дона тухм, 1 дона разрихи тел. Ами маҳсулотҳо мо дар кор мешавад барои бигем ки ҳамун бисквиташ дар кор мешавад. Барои ороишаш мо глазур тайёр кардем. Дар рафти видео глазурам нишон медиҳем духтаро. Аллакай ман тайёр кардагиам барои ки хуна кшиданаш дар кора. Инҷа чӣ хеле ки мебинед, ман глазура аллакай тайёр кардагиам. И бояд хунак шавад, баъд дар болои ами пирожни мо бирезем. Барои ҳамин ман пешакӣ тайёр кардам, лекин вай кардагиам, видео кардагиам мемонам ҳозир, шумо тамошо мекунед тарзи тайёр карданаша. Дар инҷа боша мо духтаро кора сар мекунем. тухморо меандозем аввалда. тухм, шакар, амхел ба навбат ҳамаша ҳамроҳ мекунем, якҷоя мекунем. духтаро имрӯз ман мехоҳам ки чӣ бурам, меҳмонӣ. ира барои меҳмонӣ мепазам. оли мепарсанд ки куҷо меҳмонӣ. бо нишон медиҳам раҳора. меҳмонӣ хонаи холаи шавҳарам мирам. барои ҳамин чӣ ки медонед, анъанаи мо тоҷико дасти холӣ намеравем онҷо. барои ҳамин хостам ки як пирожнияк ки хушрӯва, ки бамаззаҳа, ки ҳам видаш хушрӯ боша, ҳам чӣ боша, ҳам бамазза боша. намехел хай тухму шакара хушрӯвак якҷоя мекунем. намехел хушрӯвак якҷояшон мекунем духтаро. баъдан чӣ мекунем? шира ҳамроҳ мекунем. агар ҷироот дорен ё кефир дорен, кадоми ҳамиёам истифода баред мешавад духтаро. шарт нест ки шира бояд истифода баред. хеле нест. руғанам меандозем. хушрӯвак якҷоя мекунем ша. и орд аллакай ман бехтагиам 300 граммай. амира якҷоя мекунам. агар нараса камӣ кунам, бо метавонам ки ҳамроҳ кунам. намира аз рехтилам дар ҳамин ҳамроҳ мекунем. духтаро бисёртар ҳамин чира разрехтилу ванилина дар видеоҳом аҳамият медиҳам. чӣ мекунам? якҷоя мекунам. дар ҷои разрехитил ванилин мегӯм, дар ҷои ванилин разрехитил мегӯм. баъд видеоро ки дар ютуб мепартам, баъд мебинам ки ҳам хел вай шуда. хай ҳарчанд ҷо видео да ҳастае ки ҳавай мисол разрехитилая, ак хай шахсое ки мисол чиян аҳамият метиҳан, тамошо мекунан, мехоҳанд ёд гирифтан, вақт чо мефаҳманд ки хатои шидагия хай камтарак, аҳамият надода мегузаранд. лекин хай бо ҳастае бо нафарое ки ҳам қака проблема мекунанд, мисол хеле ягон гапак менависанд, чӣ мекунанд. лекин хоҳиш мекунам зиёд сахт нагиред, барое ки дар видео ҳастае ки ҳамҷо ванилина. хеле мешавад ки духтаро хиёл мекунам.
проблемаи калон неста. хеле вақт чиён духтаро хеле бадбинанд чиён. Мисол инами қадар кори хуб кардагӣ, нишон додагӣ, пухтупаза мисол бепул бигем ёд мегиранд. Ҳаста ина ҷоҳое ки пулакӣ ёд мегиранд ку. Аира амхел бепул ёд мегиранд. Ҳамун нигоҳ карда меса ман фикр мекунам у шахсое ки амхел чӣ мекунанд? Хатои одама кофта мегарданд ва ё амхел барои ёдгирӣ намедурӯянд, барои ҳамин ягон баҳона кофта, ягон комментарияи нохуб нависанд медурӯянд. Барои ки ҳамин қадар хубиро намебинанд, баъд анаму як камбудае кишидагӣ, хатоие кишидагӣ ба ҳамура гап мезананд. Лекин намегӯям ки мисол хайҳо тайёр кардагмон, тамошо кардем, қадар ёд гирифтем, намегӯям. Баъд анаму як дуна хатоие ки ма ба ҷои разрихитил ванилин мегӯм ё ки ба ҷои разрихитил ванилино амхел мекунам. Бигем ки ҳамун ҷошна перепутун мекунам. Анамура баъд чӣ мекунам? Сахт мегирам. Ина духтаро хачи хеле ки диден? Ҳамун 300 грамм мода баса ина. На сахта, на суста. Ира мегирем чӣ мекунем? Дар лист аз духовка мегирем. Ози дар лист мегирем, духовкада мемонем. Насиб карда боша. Пухта мегирем, бо украшение мекунем, нишон метем духтаро. Дар ҷа духтаро дар лист меандозем. Чӣ хел ки шумо дидем, ман пешакӣ духовкаро гирён кардам. Ҳамаи ҷош дар хушроак тунук мекунем. Нем хел духтаро ози чӣ мекунам? Духовкада мемонам, хай пухта мегирам ша. Духтаро дар ҷа ман чӣ кардастам? Глазур тайёр кардастам. Як шедрае летай, як маскай, як какао. Амира ва камтар мепазонем. ғалсак шавад. Тайёр нашавада ба хунук мекунем, баъд ам болои пирожнимон мерезем. Ина духтаро. Ина духтаро. Глазурмонам тайёр шуда. Инам хел ғалсака киши духтаро. ولی با خنک شود با ایران غازتر می شود. ما ایروی چی میگیریم؟ ایروی پیلتا میگیریم که خنک شود. تا خنک شدن چی میکنیم؟ پیروژنی مون تیار میکنیم. سلام علیکم دخترو. این پلوهایی که میبینین همه‌اش تازه ای کمپانی اتمیه. دخترو باور کنید من یگون جا درآمد ندارم. من در یگون جا کار نمیکنم. در یگون جا یگون در خودم یگون جا ندارم. این پسو بیارم نمیگیرم. من گراجدانس ندارم که پسو بگیرم. در اینجا دخترو میخوام شما را نمی خواهرکمون زلیخا جان قطعی شناس کنم. زلیخا جان در شرکت اتمی خیلی فعال شده کار میکنن. اینا خیلی پیشرفتگی هستند. در تای دستشون خیلی بگیم که آدما کار فعالیت میکنن. شما را قطعی همه خواهرکمون شناس میکنم. شرکت اتمی هم خیلی سرتیفیکاتی حلال داره و محصولات های بهترین داره. در این شرکت زنهای مهربان هرچی که شما میخواهین او برای سلامتی باشه یا اینکه برای جوان شدن باشه، نمیدونم چیزی که شما میخواهین در این شرکت شما پیدا میکنین. هیچ وقت هم خیلی دودیلگی نکنین. این هم خیلی محصولات هایی داره که سلامتی شما را فایده میکنه. زوپا مثال شفا میبخشه، قند، کسلی قند،
касалӣ мегӯм ку тамоми намуди касалиёда даҷа даво ҳастай духтаро. барои ҳамин мегӯм ки фурсата ай даст натиен нами хоҳараки мо дар нависен бо ами кора хушрӯ карда шумода ёд метиҳанд. агар шумо кор кардан намехоҳену маҳсулотош ба шумо лозим боша маҳсулотошам ба шумо дастафка мекунанд. лекин агар ки кор кунед бо хубтар духтаро чӣ хел нигоҳ доред анам хеле фоидаҳои хуб дорад. ягон чизаш бефоида нестай духтаро. барои ҳамин дар ҳамин номерои рӯи экран буда нависен. зулайхоҷон шумода ҷавоб метиҳанд, нозукиҳо кора шумода нишон метиҳанд, ай маҳсулото шуморо бохабар мекунанд. барои ҳамин духтаро дер намонед, як қадам пешаш пеша. шумо вақти регистратсия шуден вақти маҳсулотош қатъи шинос шуден мадаам раҳмат мегин. ай канали ма салом расонед. ина духтаро дар ҷоя чӣ кардем? бисквитмоно бридем. инам хеле хушрӯвак сирхак шуда бридемшон. акинами чира глазури тайёр кардагимона бинед хунук шудак бо чихи ғавз шудак. намира мерезем дар болош. намира хушрӯвак болошро тунук мекунем. намихе хушрӯвак тунукшон кардем. ҳозир дар чиҳо мегирем? дар коғазако мегирем. баъд гул мемонем ша. духтаро дар ҷа гул мондестам. ай урза креме ки динама чӣ карда будам ку барои рулет карда будам. аму зиёдӣ кардаги буд. барои ҳамин гул мемонам. шумо метавонед ки байнашда камтарак мағз кунед. урам хушрӯ мешавад духтаро. албаски ман крем доштам. аввал хостам ки чӣ кунам гул монам. шумо гулам намонед. чӣ хел ки гуфтам байнашда камтарак мағзи чормағза ягон мағзак дошта бошед бимонед. хушрӯ мешавад. ина духтаро пирожнии мо ҳам тайёр шуд. намхел пирожни ба мазза ки ҳам афтуш хушрӯ тайёр шуда. мо метавонем ки ягон ҷо барем ё ин ки барои хӯрдан аллакай бигем ки тайёре. хай тавсия метиҳам ки тайёр кунед. ҳатман шумода маъқул мешавад. чӣ хеле тайёр кардам. агар ҳамахе тайёр кунед агар боварӣ дорем ки маъқул мешавад шумода. хай ҳозир гудакҳоро аҳамият наметиҳем барое ки гудакҳои ҳамсояанд. як ҷояем мо қатъи ҳамсоя дӯстои наздикем. кӯдакҳои мо мераванд кӯдакҳои мо мебиёянд. намхале бара мо хушрӯвак бозӣ кардестем. намхел хай духтаро. ина духтаро мо рафтаестем ҷа оҳиста оҳиста. чӣ хеле ки гуфтам моро меҳмонӣ файрод кардагиям. ҳамон ҷо бояд бирем. рафтаестем хаяка пирожни пухтагимон ба даст мо рафтаестем. хел ҳавои тоза. духтараку мактаб рафтаестем. ассалом. нигоҳ кунед чӣ хел баадабам. намешиносам лекин салом метавам. гулакҳоро бинед чӣ хел хушрӯ. ина духтаро ҳолё мо рафтаестем пиёда пиёда. духтаро иҷода чӣ надорам ё ҷо ё такси надорад. таксие ки то қишлоқшона биёра надорам. то ҳамон ҷойра мебиёрад то раҳи ҳамон калона ва иҷаша пиёда мерам. нигоҳ кунед духтаро. олучаакҳои хеле чӣ кардиям. чӣ мегӯям? гулош рехтия не хеле
مخچچه میگن چی میگن؟ این هوای تازه را بینین آخی به حد خوشرو به خدا فریدگمه. این طرف شم هم خیلی دو طرفه را های باید هم خیلی دو طرفه آخی باغه باید در های دخترها نمو آخیری امی چی ده؟ آخیری امی راه ده امو خانه خشمونه خیلی پیاده گردی هم خوبه بسیار فایده داره نه رقیه میدونه فایده داره در سلامتی میگه چه خوش رو سوزه هوای تازه این دخترها خیلی ما رسیدیم مهمونی ده دخترها زیاد میخوام که در کامنتاری بنویسین که کی تا آخری ویدیو را ما را پیگیری کرد. هزار رحمتی کلام شخصانی که تا آخری ویدیو با ما بودن. خیلی دخترها شما را در خداوند میسپارم تا ویدیوهای آینده.